Кучкар. Э, кучкар. Ру тески қа чақ-чақ кидем. О, қайм телефон девна мо кади. Аз зикира мурдуме. О, ман рӯи тира надидам, бо рӯи тира нигоҳ кун, қайти чақ-чақ. Ман одам дорам чақ-чақ кунам. Чақ-чақ кунам. Ох, кучкар, ох, кучкар. Эйнам телефон траку кур мекунам, фаҳмидӣ? Майли, майли. Чашмота беза зренита кам мекунам. Майли, ачи. Эй, мара нигаҳ. Не, эй. Бия суҳбат кунем дар бораи як саҳна, дар бораи як кору фаъолият, як маслиҳат кунем, ки чӣ хел ру таиски бишине чақ-чақ кунем. Э, девона шуми. Рангинем хеле галмо шиштем дар ҳамҷо. Э, гӯш кун, мара дар ҳамин Тоҷикистон рӯ та дидем, дидем, безор шудем. Мо Москва деме, мо як чи дига тамошо кунем, охи иҷа интернет, ҳамин бе пула. Кам гап зад, бия суҳбат кунем, ки нақша. Пага чӣ кор кардан дар кор? Пага хоб мекунем. Ина нигоҳ, дунё барои хобкунӣ омада. Як, ду, се, о, ҳай, тиу, нигоҳ кохи. Як кучкариш нигоҳ? Не. Эй, мара нигаҳ? Не. Ма чӣ кор дорам ту ту дар онҷа тоқа шуда, ман дар инҷа шитагиём. Ай, ту ру таусу бигардон биши охи. Чӣ мара хе арга барга гуфтеси? На, намерам инҷо. Намҷа мешинам. Ай. Э, дар ҳамин Тоҷикистон нигоҳ кардем, нигоҳ кардем. Гап назан. Бугуди бара нигоҳ кун, бара нигоҳ кун. Кори дига надорам, тра нигоҳ мекунам. Москва даемон интернет безлимит тай охи. Кори дига ҳами бай хӯрдан табидан бо чӣ мара арга мегифта? О, чо кардӣ? Мешава, мешава, сӯзама. Чӣ? Не, айҷо зиқ нашудам. Хона. Ке, ке, бука, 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 Чӣ буд? Туро задам? Хе, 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 буда. Салом алейкум, бародарони азиз. Инак як хабар: ҳар касе ки мехоҳад Москва, Қазоқистон граница бигзарад, ҳатман ба рақамҳои акаи Файз занг бизанед. Шуморо ба хости Аллоҳ бурда меоранд. Ҳар касе ки ҳуҷҷатҳош тамом шудаги, ай хона берун омада наметавонанд, ҳатман ба таги домшон омада онҳоро мегиранд. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.